мардина ро якчанд чиз сираша фош мекунад. Ин зан, ин маблағ, ин мансаб. рассоми хубам ҳастед. яхоб ба дар омадам дар кор ки ҳамон ролро иҷро кунӣ. ҳар як коре ки шумо интихоб мекунед, на танҳо ки масалан мисли як хобби аст, балки шумо диплом мегиред. дар амрико аз миллион сар мешавад. дар инҷо чӣ? дар инҷо $25. чӣ гуна шумо баъд аз гурӯҳи мусиқавӣ доштан ба кино омадед? аз куҷои қадар сатҳил об аз даруни ман биромад ман намедонам. ин шӯҳрати шумо, ин маҳбубият бисёртар аз истеъдод вобастагӣ дорад. 70 филм ҳозир пурсед ки сад ба чанд пул дорӣ? мумкин як 4 сомон кисам дошта бошам. аслан ин гап дар сари гонорар меравад. ман пенсия қатӣ сол гузарондам. театр ё кино? якта филм ба бозӣ кунед кифоя метавонед як умр дигар ягон ҷо ба кор накунед. нақш офаридани шумо дар филми маъруфи бригада чӣ гуна сурат гирифтааст? ба як таънаи вай ман рафтам филми вай. шумо ҷое зикр мекунед ки хиёнатро бисёр дидаед. одами бегона агар кордам занад хафа намешед. кӯшиш мекунед ки барои ниёзмандон кӯмаки худро расонед. хайр аз киса намебирод, хайр аз дил мебирод.